ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза якчанд мошини фурӯшӣ ва замин дорем. Навора бо диққат то охира тамошо мекунем дӯстон. Дастгириро мисли ҳар вақта фаромӯш намекунем. шахсоне ки якум бор дар канали Мошини Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед дӯстон. ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин, хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва моро вон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон бародаро ва барои поделитсия карданатон. фикротонро дар комментария нависед ҳатман ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 149 сомони тоҷикӣ рафтем. ва мо боша навори имрӯзаро сар мекунем. Якум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra G, соли барориш 2010, дар кузуфи седан, рангаш боша серебристӣ. объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ Евро 4, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мегӯяд соҳибаш 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи Кушониён бародаро. нархша бошад гуфтаистай 43000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 286000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Astra A, соли барориш 1992, дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мегӯяд соҳибаш ҳуҷҷатош 1 моҳи дигаш мондагӣ, калпакош падаркай гуфта, 4 баллони нав дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи 5 бародаро. нархша боша гуфтаистай 23000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 153000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯшӣ BMW 3 Series, соли барориш 1999, дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ Евро 4, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мегӯяд документош 1 сола ҳастай, кондитсионер лук дорад, сидениё лифтай, задни камера дорад. хулас ҳамаи чира мошин дорад, гуфта камбудӣ надорад. мошин фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи ёвон бародаро. нархша боша гуфтаистай 45000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 300000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони чорум бародар. як замини фурӯшӣ дорем. замини фурӯши мо қарор дорад дар ноҳияи ёвон, дар деҳаи бешкапа, ҷамоати чоргул. 8 сотиқ замина времянка дорад, мегӯяд соҳибаш гирди замин фундамент рехтаги об свет ҳастай, документош 100%, фақат переоформид мекунид тамом. нархи замина боша гуфтаистай бародаро 45000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 300000 рубл. марҳамат касе ки замин харай, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо ина ду номер дорад, занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби замин дарёфт кунед. ва шахсое ки замини фурӯшӣ доранд, мехоҳанд ки реклама кунанд, ба мо равон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ дӯстон. панҷум мошини фурӯши BMW 3 Series, соли барориш 1998, дар кузуфи седан, рангаш боша серебристӣ, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. састани мошин соза гуфтаи соҳибаш документош тамом шудагӣ, бо харидор боша савдо мекунем, алишам мешавад ба ягон Opel бародаро гуфтай. қарор дорад мошин дар ноҳияи Нуробод. нархша боша гуфтаистай 35000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 233000 рубл бародаро. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони шашум. хондаи фурӯшӣ будай бародаро. солиш 2006, рангаш серебристӣ, мотор 2.4, сӯзишворӣ боша бензин, коробка автомат, 4 баллони нав дорад. мошин гуфта ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай, задагӣ пусидагӣ надорад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. пул дар кора гуфта. нархша боша гуфтаистай бародаро 62000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 413000 рубл. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. марҳамат шахсони харидор, занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯши бародару Opel Zafira соли барориш 1000 сол дар кузуфи хетчбек. Абъём мотор боша 1.6 16 клапана, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин намега соҳибаш 4 баллони нав дора, 1 сола ҳуҷҷат дора, кондитсионер, мотор, ходовой ҳама навай. Ягон камбудӣ надора. Мошин фавран фурӯхта мешавад. Қарор дора мошин дар шаҳри Ҳисор бародару 45 000 сомони тоҷикӣ гуфтесайшаки ки бо рубли русӣ мешавад 300 000 рубл. Марҳамат, шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯши ВАЗ Priora соли барориш 2013 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, абъём мотор боша 1.7, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. кондитсионер, тонировка 7 моҳи дига дора, камбунӣ надора гуфта фавран фурӯхта мешавад. харидори аниқ занг бизанед. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтесай 53 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 353 000 рубл. марҳамат, шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯши ВАЗ 21099 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, рангаш боша сурх, абъём мотор боша 1.7, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати зури зур қарор дорад. 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. тонировка, мотор, коробка, кузов 100%, спидометр электронӣ, электропакет дора, баллоно навай, мақсад 100%. мошин камбудӣ надора. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародару, нархша боша гуфтесай 17 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 116 000 рубл. марҳамат, шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. даҳум мошини фурӯши ВАЗ 21099 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристӣ, абъём мотор боша 1.7, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора гуфтагай маълумоти бештар додагӣ нестай. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародару, нархша боша гуфтесай 25 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 166 000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан бешава. марҳамат, шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1998 дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, абъём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора бародаро. мотор, коробка, ходовой ҳама 100%, лук, кондитсионер дора, автопилот, гази евро 4 задага срочно фурӯхта мешавад. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтесай 6 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 400 000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад. савдо дар пеши мошин. марҳамат, шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши Daewoo Lanos соли барориш 1999 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, абъём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мотори Zephyr задагай, коробкаш автомата, гази евро 4 дора, кондитсионер кор мекунад, фавран фурӯхта мешавад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дора. нархша боша гуфтестай 25 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 166 000 рубл. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародару, шахсони харидор метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯши Mazda 6 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, рангаш боша мокри асфалт, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, автомат. мошин тоза гуфтаи соҳибаш документош 8 моҳи дига ҳастай. мотор 100%, акклиматори надора, баллонош созай, мотори Toyota задага, электропакетай, центр замок, гранатош ҳардуш навай гуфтай. алишкадагиай фавран фурӯхта мешавад. мошин қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародару, нархша боша гуфтестай 35 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 233 000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад. марҳамат, шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар.
و برادر عزیز در همین جا امروز اعلان های ما به انجام میرسه. رحمت که نو را بودی خط تا آخر تماشا کردین. دستگیری ما را فراموش نکنین دوستان. ما 2 روز پس اعلان های نو به نوع ماشین های فروشی داریم. تا نوار آینده خداوند نگهبان هر یکی ما و شما باشد. خیر.